ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Leganza саршудагӣ то Toyota мебошад ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. якум мошини фурӯшии мо мешавад Daewoo Leganza ки соли бароишаш 1998 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка пердач механик аст. нархи мошин 13000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 93000 рубл мешавад. ранги мошин корешния, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, нав моторш кардагианд. яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel Zafira соли бароишаш 2002 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар айнӣ. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 2 литр аст. коробка пердач автоматика аст. нархи мошин 43000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 308000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса электропакет аст. кондитсионерам дорад. лифт сидельни. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Toyota Corona соли бароишаш 1997 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвориш бензин газ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка пердач автоматика аст. нархи мошин 23000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 164000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. чорум Opel Hatchback соли бароишаш 1992 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка пердач механика аст. нархи мошин 19500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 139000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса 4 баллони нав дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Грузовой Газель соли бароишаш 2004 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 250000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса коркунии мотораш беҳтарин аст. рамаш каҷала нест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. шашум Toyota Corolla соли бароишаш 1995 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.5 аст. коробка пердач автоматика аст. нархи мошин 28000 сомонӣ аст.
ба рубл бигардонед 200,000 рубл мешавад. ранги мошини сервисия гузашт сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Nissan Qafira соли барои 6998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ ай, объём мотораш 2.0 ай, коробка передачи автоматика ай, нархи мошин 13000 сомонӣ ай. ба рубл бигардонед 93000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст, гузашт сидан. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, мотор коробкаш 100% ай, рулавоям 100% мебошад. и ҳуҷҷатош то 10 октябр ай ки агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, Nexi Daewoo соли барои 6996 ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ ай, объём мотораш 1.6 ай, коробка передачи механика ай, нархи мошин 15000 сомонӣ ай. ба рубл бигардонед 107000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, расходам надорад, сироч нафурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Opel Astra G соли барои 6998 ай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Истарошан. сӯзишвори бензин газ ай, объём мотораш 1.6 ай, коробка передачи механика ай, нархи мошин 42000 сомонӣ ай, ба рубл бигардонед 300000 рубл мешавад. ранги мошин карешни ай, кузаш хачибек. мошина гуфтагиян ки состояниш беҳтарин ай, документош 100% ай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Opel Vectra Простой соли барои 6994 ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвори бензин газ ай, объём мотораш 1.6 ай, коробка передачи механика ай, нархи мошин 25000 сомонӣ ай. ба рубл бигардонед 179000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra G ки дар кузови универсал қарор дорад. соли барои 2001 ай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар норак. сӯзишвори бензин газ мебошад, объём мотораш 1.6 ай, коробка передачи механика ай, нархи мошин 46000 сомонӣ ай. ба рубл бигардонед 329000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад BMW Тройка ки соли барои 1992 ай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ ай, объём мотораш 1.6 ай, коробка передачи механика ай, нархи мошин 17500 сомонӣ ай. ба рубл бигардонед 125000 рубл мешавад. ранги мошин сервиси ай, гузашт сидан мебошад. мошина тенҷи баъд гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, кондисионер дорад, савдо карда мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед,
обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. 13 мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Previa ки соли барояшад 2008 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар испара. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 2.4 литра, коробка передачиш автоматика. нархи мошин 95 000 сомония. мошина состояниша беҳтарин гуфтеса ягон камбудӣ надорад. алишия маса ба Mercedes ва Opel Astra G. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex соли барояшад 2000 солае ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвориш дизел мебошад, объём мотораш 2 литра, коробка передачиш механика. нархи мошин 38 000 сомония. бар рубл бигардонед 272 000 рубл мешавад ки ранги мошин сервисия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.